ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар студия бо шумо меҳисат Амулоева ва коргардон Исмоилҷон Холов. боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз иншоотҳои ҷашнӣ идома дорад. гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайғом аз ҷамоати деҳотӣ Амондара дар ҳамин бора. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба деҳаи майкатаи ҷамоати деҳотӣ Амондара ташриф бурда аз омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли нави хониши 2021-2022 дидан намуд. ҳангоми сафар раиси шаҳр сараввал ба майдончаи варзишие ки аз ҷониби соҳибкор Аҳроров Ойбек дар тӯли 5 сол сохта шуд ташриф бурда бо буридани лентаи рамзии онро мавриди истифода қарор дод. баъд аз боздиди майдончаи варзиши раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода сухан намуда ҳамагонро бо фарорасии ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муборакбод намуд. ҷавонони арҷманд, ҳозирини гиромӣ, боиси хушнудист ки дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо варзишгарон ҳамасола фаъолияти футболбозон, мураббиён ва кормандони соҳа натиҷабардорӣ мешавад. варзиш воситаи беҳтарини саломатӣ ва тарзи ҳаёти солим мебошад. аз ин рӯ имрӯз варзишро ҳамчун рукни муҳими солимии ҷомеа қабул намуда ҷалби оммаи васеъ бахусус наврасону ҷавонон ба он вазифаҳои аввалиндараҷа шуморида мешавад. соҳаи варзиш ҳама вақт дар мадди назари роҳбарияти олии кишвар қарор дошта, инфрасохтор низ барои рушди варзиш ва оммавигардонии он дар шаҳри Панҷакент муҳайё мебошад. дар шаҳри Панҷакент як мактаби варзишӣ амал менамояд ки дар он 29 нафар мураббӣ фаъолият дошта аз рӯи 11 намуди варзиш аз қабили футбол, волейбол, шашка, шохмот, гӯштинг ва футболи хурд, вазнбардорӣ ва ғайра амал намуда ба 63 гурӯҳҳои машқӣ бо ҷалби 840 нафар наврасону ҷавонон машқу тамрин менамоянд. бо мақсади амалигардонии барномаи маҳаллии рушди футбол дар шаҳри Панҷакент барои солҳои 2017-2021 қарори раиси шаҳри Панҷакент аз 10 ноябри соли 2017 таҳти рақами 641 ба маблағгузории нақшаи рушди футбол аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ ва ҷалби сарпарасон ба роҳ монда шудааст. дар муассисаи давлатии мактаби варзиши шаҳри Панҷакент мураббиёни футбол бо ҷалби наврасону ҷавонон мувофиқи ҷадвали дарсҳо гузарондани машғулиятҳоро ба роҳ монданд. ҷаҳди таъмиру тармими иншоотҳои соҳаи варзиш ба хусус майдонҳои варзишӣ барои бозии футбол дар шаҳри Панҷакент як варзишгоҳи марказӣ дорои зиёда аз 5200 ҷойи нишаст, 14 майдончаҳои варзишӣ дорои то 1014 ҷойи нишаст ва ба машғулиятҳои футбол мутобиқ гардонда шудааст. пас аз суханронии раиси шаҳр ба варзишкорони деҳа яктои тӯб тӯҳфа намуда бо задани голи аввали варзишкори хурдтарак бозингарон дар назди раиси шаҳр бозӣ намудаву маҳорати варзишии худро нишон доданд. соҳибкор аз ташриф ва ба истифода қарор гирифтани майдончаи варзишӣ хурсанд буда миннатдории хешро ба раиси шаҳр чунин иброз дошт. Аҳроров Ойбек Исоқлович, сокини деҳаи Майката, ҷамоати деҳати Амондара, яке аз соҳибкорони ҳамин деҳа мебошам. мо қариб ки 5 сол боз ҳамин сохтмони варзишгоҳи деҳаи Майката ки машғул ҳастем. албатта инҷа ҷавонони деҳаи Майката ҳам саҳм доранд ва соҳибкорон оилаҳои Аҳророво варзишгоҳи хурдакаки сунниро ташкил кардем. ин ҳамааш барои 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ман фикр мекунам ки ин як тӯҳфаи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавонони мо барои он ки тинҷи амонӣ осоиштагӣ ҳамин тӯҳфаро ба мо инъом кард. мо ваъда метиҳем ки ҷавонони деҳаи Майката боз ҳам хуррамтар, боз ҳам хушрӯтар кунем, ҳамин деҳаи моро ободтар кунем ва ҳамаи ҷавононро ҷалб мекунем ки бо ҳамин хел варзишгоҳҳои замонавӣ ба деҳаҳои ҷамоат деҳот Амондара ташкил кунем.
بعداً رئیس شهر به مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 19 به نام میرزا ترسونزاده دهه میکده تشریف برده و 4 صنفخانه نو را که با قوه اهالی به طریق حشر ساخته شده بود مورد استفاده قرار داده از آمادگی مؤسسه به سال خوانش نو بازدید نمود. اینچنین از نام رئیس ولایت سوخت رجبای احمدزاده به خوانندگان مؤسسه مذکور چند عدد کتاب‌های بدیعی تقدیم نموده خاطر رسان نمود که اینچنین 2 عدد کامپیوتر نیز دسترس خواهد گردانید. در ثانی مؤسسه نامبرده رئیس شهر سخن گفته و آموزگاران و خوانندگان را با فرا رسیدن روز دانش شاد باش گفته به ایشان موفقیت‌های بی‌نظیر را تمنا نمود. همزمان رئیس شهر در جماعت دهاتی اماندره از یک قطار انشاءهای جشنی ساختمانشان را تمام دیده نموده با رفت کارهای ساختمانی در آنجا آشنا گردید. مورد به ذکر است که پنجکین نیز در قطار دیگر شهرها برای تجلیل 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان همه جانبه آمادگی دیده ایستاده است تا این جشن را در سطح بلند پیشواز بگیرد. گزارش مرتبه رحمان و اسماعیل جان خالوف. ҳамасола санаи 1 сентябр дар саросари ҷумҳурӣ рӯзи дониш таҷлил мегардад. се гузориши мухтасари мо аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 171 ва муассисаи давлатии литсеи касби техникӣ алоқаманд ба ин мавзӯъ пешкаш мегардад. таваҷҷӯҳ намоед. ҳамасола 1 сентябр ҳамчун рӯзи дониш ва сулҳ таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар тамоми муассисаҳои таълимии кишвар ҷамоатҳои тантанавӣ доир мегарданд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 яке аз мактабҳои замонавии дорои шароитҳои созгор мебошад. ташрифи раиси шаҳри панҷакен холиқзода абдухолиқ бо ҳамроҳии раиси кумитаи идораи замини вилояти сухт толибзода тоҳир дар ин рӯзи фархунда ба ин муассиса ба омӯзгорону хонандагон рӯҳии тоза бахшид. ҷомади тантанавиро ба муносибати рӯзи дониш ва сулҳ мудири шӯъбаи маориф мукаммалзода шоҳида ифтитоҳ намуда омӯзгорону хонандагон ва волидонро табрик намуд. сипас раиси кумитаи идораи замини вилояти сухт толибзода тоҳир паёми табрикии раиси вилояти сухтро бахшида ба рӯзи дониш қироат кард. сипас раиси шаҳри панҷакен холиқзода абдухолиқ омӯзгорону хонандагон падару модарон ва кӯдаконе ки дар соли хониши 2021-2022 аввалин бор ба остонаи мактаб қадам ниҳоданд бо фарорасии рӯзи дониш ва 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон табрик намуда қайд кард ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тӯли 30 соли соҳибистиқлолӣ ба масъалаи бунёд намудани муассисаҳои таълимӣ ва таъминоти толибилмон бо шароити муосир таҳсил аҳамияти ҷиддӣ додааст ки он ба рушди соҳаи маориф оварда расонидааст. дар шаҳри панҷакен бо сармоягузорӣ ва манбаъҳои гуногун 45 бинои нави муассисаи таълимӣ, 82 синфхонаҳои иловагӣ дар 10 муассисаи таълимӣ бо 9883 ҷойи нишаст сохта ва анҷом расонида шудааст. раиси шаҳри панҷакен ҳангоми суханронӣ аз омӯзгорон даъват ба амал овард ки бо пуштибонӣ аз сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон имомалӣ раҳмон дар тарбияи насли ояндасози кишвар ва рушди соҳаи маориф саҳми арзанда гузоранд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 дорои 32 синфхонаи таълимӣ ва 80 кабинетҳои фаннӣ буда бо аёниятҳову лавозимоти хониш муҷаҳҳаз мебошад. барои кӯдакони нав ба остонаи мактаб қадам ниҳода садои занги аввал, истиқболи гарми муаллимаи аввалин ва оғози таҳсил бо дарси сулҳу дониш яке аз лаҳзаҳои хотирмони умр хоҳад буд. соли ҷорӣ аз 91 нафар хаткунандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71, 80 нафарашон ба мактабҳои олии кишвар, 6 нафарашон ба макотиби олии Русия дохил шуданд ки ин далели баланд будани сатҳи сифати таълим дар муассиса мебошад. мо кулли омӯзгорону хонандагони шаҳру деҳоти панҷакентро бо оғози соли таҳсили 2021-2022 табрик намуда барояшон дар кору хониш комёбиҳои назаррасро таманно мекунем. гузориши Фирӯза Одилзода, Хайём Ҷӯраев, Зарҳуни Неъматулло аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71.
روحی ایدانه از روز دانش هنوز در درآمدگاه مؤسسه تحصیلات میانی عمر رقم 1 احساس می‌گردید. در وقت معین شده چهاربینی ایدانه بخشیده به روز دانش با سخن مقدمه‌ای آموزگار مکرمه یحیی و آغاز یافت. بعداً دیرکتور دبستان فرزان جمعه و حاضرین را با روز دانش شادباش گفت. بلند است از فلک شان معلم، بود جان بخش ما جان معلم، ندارد نعمت در هر دو عالم، حلال است پاره نان معلم. سلام و درود عرض می کنم به همه شما استادان عالی قدر، مهمانان گرامی و خوانندگان عزیز. من همه شما را در این درگاه علم و فن خیر مقدم، نور دیده، تاج بر سر می گویم و همه شما را به سال نو تحصیل تبریک و مبارکبادی ها گفته به همه شما بختی بلند، روزگار شیرین و تن صحت را آرزومندم. میخواهم که مؤسسه ما که آوازدار است همین خیل همیشه پیشرفت باشد و خوانندگان ما در همه کارهای جمعیتی فعالیت خود را نشان دهند. پیام تبریکی رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده را به مناسبت روز دانش نماینده مقامات اجرایی حاکم دولت شهر فیروز بابایف قرائت کرد. در جامع تنتنوی همچنین رئیس کمیته اتفاق سوی کارمندان ساحه معارف بختیار خالقوف، سردار بخش منطقوی مرکزی ملی تحصیل نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه زرافشان سنت الله محیدینوف، دیرکتور مؤسسه دولتی مرکزی دریافت و رشد استعدادها واریس باباجانوف و چند دیگران نیز سخن گفته حاضرین را با روز دانش شادباش گفتند. بعداً به گروه کلان آموزگاران و خوانندگان سپاسنامه، دیپلم، افتخارنامه و دیگر جایزه ها برای نشان دهنده‌های صاحب شده سپرده شدند. ҳама сола рӯзи 1 сентябр дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун рӯзи дониш ва дарси сулҳ бо тантана таҷлил мегардад. субҳи имрӯз донишҷӯёни муассисаи давлатии литсеи касбии техникии шаҳри панҷакент ҳама бо рӯҳии идона ба ин боргоҳи илму ҳунар ки яке аз муҳимтарин муассисаҳо дар омодасозии ҷавонони касбу кори гуногун ба шумор меравад, ҷамъ омада буданд. сараввал дар саҳни ҳавлии муассисаи давлатии литсеи касбии техникӣ донишомӯзонро Сафарзода Холмурод, ҷонишини директори муассисаи давлатии литсеи касбии техникӣ бо фаро расидани рӯзи дониш муборакбод намуда ба эшон дар ҷодаи омӯзиши илму ҳунар муваффақиятҳо таманно намуд. محترم اهل نشست، اجازه دید از نام مأموریت لیسه کسبی تکنیکی شهر پنجکند، از نام تشکیلات‌های جمعیتی و شخصا از نام خودم سرشوی سال نو خوانش را که در عرفه 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان برگزار گردیده ایستاده است و همه شما و در شخص شما و تمام خوانندگان و آموزگاران مکتب‌ها، کالج‌ها، لیسه‌ها، دانشگاه‌های دانشکده‌های جمهوری تاجیکستان صمیمانه تبریک کرده و همه شما وقتی بلند، موفقیت، وحدت، یگانگی، بنیادکاری و سازندگی آرزو نمایم. امیدواریم که همه ما و شما میدانیم که در پیش روزهای به شمار ماندن تا استقلالیت جمهوری تاجیکستان. استقلالیت نعمت بی‌بهایی است که بعد از 1000 سالها به ما اهدا گردیده است و هر یکی ما و شما خواه خرد، خواه کلان، خواه جوان، خواه پیر و خواه برنا وظیفه داریم به خاطر پیشرفت وطن، به خاطر آبادی وطن، به خاطر سازندگی وطن خدمت کرده باشیم و توانیم سهم ارزنده خود را به خاطر گلگولشکوفی تاجیکستان عزیز واگذاریم. واقعا مورد باقاعده است که روز 1 سپتامبر در سراسر کشور عزیزمان در فضای شکوه و ایدانه با یک جهان فرح و شادی و احساس افتخار از فرارسی جشن تاریخ نوی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان سال نوی تحصیلی 2021-2022 آغاز یافت. برابر دیگر مؤسسه‌های تعلیمی در مؤسسه دولتی لیسه کسبی تکنیکی شهر نیز این جشن با تنتنه تجلیل گردید و با همین اولین ساعت‌های درسی شروع شدند. گزارش مرتبه رحمان و اسماعیل جان خالوف از مؤسسه دولتی لیسه کسبی تکنیکی شهر پنجکند.
ёдовар мешавем ки барномаи алоҳида аз рӯзи дониш инчон намоиш дода мешавад. барномаро идома медиҳем. дар толори кохи фарҳанг таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳр муҳаммад содир сафарзода ҷаласа доир гардид ки дар он масъалаи дар сатҳи баланд гузарондани паради низомӣ бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон муҳокима шуд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши хабарнигорони мо. бо вуҷуди огоҳкуниҳои чандин карата иштироки нафарони алоҳида дар паради низомӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон нигаронкунанда боқӣ мондааст. дар ҳамин асос таҳти сарварии муовини якуми раиси шаҳр муҳаммад содир сафарзода дар толори хурди кохи фарҳанг бо иштироки раисони ҷамоатҳои деҳот ҷаласа доир гардид ки дар он масъалаи болозикршуда хеле ҷиддӣ муҳокима шуд. муҳаммад содир сафарзода бо далелҳои мушаххас бетарифӣ бемасъулиятии роҳбарони алоҳидаро зикр намуд ва гуфт ки агар муносибат минбаъд низ чунин идома ёбад нисбати мутасаддиён чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. дар ҷаласа таъкид шуд ки иштирок дар паради ҳарбӣ барои ҳар як иштирокчии он бояд шарафу ифтихор бошад, зеро сухан инҷо аз нангу номуси баланди ватану ватандорӣ ва эътиқоду эҳтиром ба истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон меравад. ҳангоми пурсиш масъулони ҷамоатҳои деҳот ваъда доданд ки барои ислоҳи камбудиҳо тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. донишҷӯи соли сеюми таҳсили коллеҷи тиббии шаҳр Камила Маҳрамова ба телевизиони Симо омада таманниёти худро бахшида ба рӯзи дониш чунин баён дошт. ман Маҳрамова Камила донишҷӯи соли сеюми коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакен мебошам. кулли омӯзгорон ва донишҷӯёнро бо соли таҳсили 2021-2022 ва бо фарорасии 30-солагии истиқлолият табрик мекунам ва ба кулли донишҷӯён ва омӯзгорон дар соли таҳсил муваффақиятҳо мехоҳам. ин ваҳдату истиқлол, ин шодиву ин иқбол 100 асру ҳазорон сол поянда муборак бод. барномаро идома медиҳем. бинои сохтори вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент аз ҷумлаи иншоотҳои ҷашнӣ маҳсуб шуда масъулон азм доранд ки онро бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мавризи истифода қарор диҳанд. аз ҷумлаи иншооти ҷашнӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳамин рӯзҳо бояд мавриди истифода қарор гирад, бинои сохтори вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Панҷакен ба ҳисоб меравад. рӯзи ба ин иншоот омадан инҷо гурӯҳи хурди бинокорон ва кормандон рависати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳр корҳои охиринро анҷом медоданд. мутахассиси пешбар Фарзона Зиёева аз ҷумлаи онҳо буд. мо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон дар бинои рависати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ корҳои ободонӣ гузаронда истодаем. ман аз пешвои муаззини миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супосгузорам ки ба мо ҷавонон чунин шароитҳоро муҳайё карданд. мо дар зери осмони софу беғубори тоҷикистон зиндагӣ намуда ва кору фаъолият карда истодаем. ман тамоми сокинони шаҳри Панҷакен ва Тоҷикистонро ба муносибати 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон табрик менамоям. гуфтан ба маврид аст ки бунёди иншооти мазкур ҳамвора дар мадди назари роҳбарияти вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурӣ ва ҳамзамон мақомоти иҷрои ҳокими давлати шаҳр қарор дошт ва маҳз ба ҳамин боис бино ҳоло дар арафаи анҷомёбист ва он фикр мекунем ки тӯҳфаи арзан намегардад ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон. Яздонқул Мавлонов, Шӯҳсан Солиев аз бинои сохтори вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Панҷакен. маъмурият, ташкилоти иттифоқи касаба ва кулли омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 бинобар вафоти омӯзгори дабистон Раҳимова Раъноҷон андӯҳгин буда ба аҳли оила ва хишу ақрабои шодравон ҳамдардӣ баён менамоянд. тамошобинони азиз, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. ёдовар мешавем ки шумо барномаи иттилоотии пайғомро такроран аз YouTube канали мо ТВ Симо тамошо карда метавонед. дар ҳамҷо бо шумо худоҳафизӣ мекунам. хайр, танисету хонабод бошед.